Ассалому алайкум. Подписчикои канали Саудо ТВ ва ҳама бародаро ина тамошо кунед ҷое ки лояи дарае ки чапа шидага ҳамиҷо омадем ин ҳамаша запс кардесем. иншоаллоҳ мепартоимшон. Тамошо кунед, фақат шумо дастгирира фаромӯш накунед. Фақат лайк, подписатсия, поделиться. Ям хе чизо да. Қа чиза. Хизматора бакунед бародаро. Поён да ов рафтеса. Овозиш айҷа метфаҳми овозшо. Мо рафтем сёнка кардем амун тараф да. Чи нест. Мисол каналда ов нест. И ов ба фикри ман так полный овай так амҷа полный овай намиҷа ҳамҷа вақте тарафе чиза нега ки чапа шидагай ко бародаро ай намиҷа кам кам омадеса наиҷа омада бисёр шидеса ур қатра мега ҷамъ шава ба дарё мешава мега ку ҳам хеле шидеса бародаро. тамошо кунед. иншоалло ки мо ҷои бехатар дем, дур даштагем. иншоалло баро ки мо камтар 18 метр дурем да. иншоалло ки дурем. ина тамошо кунед бародаро чӣ хел чапа шидагай ҷое ки намай ҳамаи ҳамё замин дагай бародаро. замин боғ заминои оби корам да. мақсад видеои пешнаро ки дида бошед ҳамаш чид буд пахта гандум юнушка хокҳо ҳамаш нав чапа шидесаян. сиёмкоҳи ҳар рӯз ду рӯз пешинаро тамошо кунед. чапа шиданаш ҳам тарафе ки рафта будем метовада чанг мехеза осмонда тарафаш метова. аки бародаро ҳай тарафи истар сиёнка кунем. ҳай тарафи қишлоқ метофтагиё
Hop. Ana tarafı qishloqqa tomosha qiling. Joy kelince loy omadagi, aynan bir dara omadagi tarafı hem qishloq tarafdagi. Yani yakın to'chan kadar jo'ra zarar sharasundagi loy. Yine tomosha qiling. Loy ki olmadı, ov ki olmadıysa huzur. Ama şaydırını dar olmadıysa. Baroj ki kanalda ov nest. Namerim loybat. Önce tomosha qiling. Aşağı ifami. Bardarı o tarafı ki bu ismadan bu çapaşit oğuz şoma çangamşda kamtar. Bardarı videomun 10 minut çek. Bu zaps meknem nasıl uşa mayda nasıl gerekini like pay koramoni panoy hamad baxdo bu zaps meknem.